ва шумо дар таможни контрол вақте ки гузаштанӣ мешин ба ҳамин хотир вақте ки сафар мекунен ба аэропортҳои Федератсияи Русия ва ту ақле надорӣ значит ки суханои маро хуб бифаҳмӣ. Салом ба ҳама тамошобинон. Хеле ки мо гуфта будем дар мавзӯи вазъияти аэропортҳои Федератсияи Русия видео мекунем. Хоб лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Хеле ки мо гуфта будем дар бораи фурудгоҳҳои Федератсияи Русия видео мекунем. Инак ҳамун рӯз вақташ расид. Мумкин бисёри нафарҳо аллакай дида бошанд ки дар аэропортҳо боз ҳамун гуна рейдҳо такрор шудааст, боз аз рейс гардондаистанд ё ки боз депортатсия кардаистанд. Дар Федератсияи Русия дар фурудгоҳи Внукова як гурӯҳ аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона иҷозат надоданд ки ба Федератсияи Русия ворид шаванд. Бигем дар аэропорти Внукова дар монданд ва бисёри нафарша боз депортатсия кардану бигем обратно равоншон мекунанд. Мо сабабоша мегем ки ба чӣ хотир бо диққат гӯш кунем. Яке аз сабабош ҳамин мебошад ки мо аллакай дар ин мавзӯъ видео карда фаҳмонда будем. Вақте ки шумо ба Федератсияи Русия сафар мекунед, новобаста аз рӯе ки дар кадом аэропортеш қарор дошта бошед агар ва шумо дар таможни контрол вақте ки гузаштанӣ мешин, аввалин чизе ки аз шумо мепурсанд барои чӣ омадагиед, мисол барои чӣ рафтанатона шумо аввалан пешакӣ бидонед. Куҷо кору фаъолият рафтанед, корхонатона пешакӣ бидонед. Дар куҷо зиндагонӣ мекунед, ҷои зиндагитона пешакӣ бидонед. Ана ҳамин чизҳое ки мо гуфтаистем, ҳамин чизҳоро надонистан ҳатто сабаб шида метавонад ки ана хел дар фурудгоҳ баъд мушкилӣ шавад ё ин ки обратно бигардонанд, запрет бикунанд. Ва боз яке аз сабабҳои дигараш ҳамин мебошад ки надонистани забони русӣ ва гуфтугӯ карда натонистан бо кормандони фурудгоҳҳо. Ба ҳамин хотир вақте ки сафар мекунем ба аэропортҳои Федератсияи Русия, ҳамин чизҳое ки мо қайд карда гузаштаистем дар видео, ҳамин чизҳоро аввалан хуб дахтон аниқ тасдиқ кунед, баъдан билетона бигиред ба Федератсияи Русия сафар кунед. Чунки айни ҳол ҳамин чизҳое ки мо номбар кардем, яке аз нозуктарин мақсад саволҳое мебошанд ки барои шаҳрвандони хориҷӣ метиҳанд ва дар ҳолате ки ҷавоб додан натонанд, ҳамин чизҳо сабаб мешаванд ки мисол запретшон мекунанд, обратно равоншон мекунанд. тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Ширкати Шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, мигратсиони карта работа нависта шудааст. Агар патент накарда баъди 5 моҳ ба Тоҷикистон равӣ, дар граница ягон муаммо намешавад. Вақте ки шумо мигратсиони картаи работа мегиред, шумо уҳдадор ҳастед ки патент бикунед, новобаста аз рӯе ки шумо кор мекунед ё ин ки не. Дар ҳолате ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешавед, вақте ки таможни контрола гузаштанӣ мешин, дар ҳамин ҳолат агар ки аз шумо патент талаб накунанд, ягон мушкилӣ намешавад. Як кас нависонда: ассалому алайкум, раҳмат, айтюмен ҳамин рафтан Тоҷикистон ба ягон проблема намешава аэропортда, илтимос ҷавоб диҳед. Агар ки ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад ва ягон қонуна мисол нарушад накарда бошед, не, ягон проблема намешавад. Як кас нависонда ки салом, чӣ хел студентский билет мекунанд? Одамеро ки мо тавсиятон метиҳем ба ҳамун ватсапаш бинависонед ё зангаш бизанед, қатъи ҳамун гап занед, ҳамаша мефаҳмонад. Агар ки маъқултон шид баъд мегиред, маъқултон нашид намегиред. Як каси дигар нависонда: дигар рейдҳо тамом намешаванд. Рейд як умра шид. Эҳтиёт кунед хитона бародаро. Рейд як умра нашида, лекин ба ҳар ҳол ҳамин ҳуҷҷатотон дуруст бошаву ягон нарушенӣ накунед, мисол сартон хам аз паси кор бошед, ягон кас кордортон намешавад. Як кас нависонда: ягон гапат маъне надорад ба худо. Як бор ҳис кун чӣ мегӯӣ. Ту бадбахт аввал ки қасам нахӯр ва ту ақле надорӣ, значит ки суханои маро хуб бифаҳмӣ. Дар ҷа нависонда ки як бор бес чӣ гуфтаистӣ. Ман чизе гуфтаистам худам дарк кардастам ва ман чизе ки мегӯям худам мефаҳмам чизе гуфтаистам. Чизе ки нашр мешава официални, ман дар бораи ҳамун чиз гап мезанам. Як кас нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, дар видеои гузаштатон оиди молу мулки муштарак гуфтем. ҳамира нафаҳмидем молу мулки муштарак чие? Оиди молу мулки муштарак мо гап задем ва гуфтем ки молу мулки муштарак чие? Яъне шавҳар бо ҳамсари худаш
аз рӯзе ки зиндагиро сар мекунанд, мисол аз ҳамун рӯз ҳар чизе ки дар зиндагӣ ба даст меёранд ҳамин моликияти муштараки зану шавҳар мешавад. Ва мисол ин зиндагия яке мабодо мешавад ки зану шавҳар ҷудо шуда намешаванд, ана ҳамин моликияти муштарак танҳо ҷудо карда мешавад. Аву моликиятҳое ки пеш аз тӯй ба даст овардагиянд ё ягон кас тӯҳфа кардагиянд, инҳо моликият муштарак ба ҳисоб намераванд ва тақсимот карда намешаванд. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Соробон, ман хизмат кардам. Акамро сардори оила карда мешавад ки ба хизмати ҳарбӣ набарам. Падарам вафот кардааст. Дар ҳолате ки падари шумо вафот кардаӣ бошад ва модари шумо хонашин бошад, мақсад акаи шумо фарзанди калонӣ бошад, ба воситаи ариза бале метавонад ки пешниҳод кунад ва ахирча сардори оила бикунад. Як кас нависонда: саломат бошем бародар, барои хизмати ройгонатон мо муҳоҷирон миннатдорам. Зиндаву сарбаланд бошем. Касе ки дуруст мефаҳмад, касе ки торӣ мефаҳмад, аз замин то осмон миннатдор ҳастем. Як кас нависонда: салом алайкум ака, ростаи моҳи июл дар Россия мобилизатсия мешавад мегуфтем. Чизе ки аниқ шидагӣ нестаи мо пешакӣ ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.